чаро тутиҳо қобилияти гап заданро доранд. агар шумо баъзан мехоҳед бо касе муошират кунед, пас ноумед нашавед. дар олами ҳайвонот низ пайдо кардани ҳамсӯҳбат имкон дорад. намояндагони олами ҳайвонот аксар вақт ба садои якдигар тақлид мекунанд, аммо баъзе аз онҳо мувофиқи хоҳиши худ суханҳои каси дигарро тақлид мекунанд. аз байни ҳамаи инҳо тутиҳо корозмуда ба шумор мераванд. онҳо метавонанд ҳама чизро такрор кунанд: сулфа, ғиҷирос, гирия, овози зангӣ ва ғайраҳо. баръакси дигар паррандагон диксияи онҳо хеле хуб аст. назарияи мавҷуд аст ки ҳамаи ин аз андозаи забони онҳо вобастагӣ дорад. забони тутӣ низ ба монанди забони инсон паҳм ва дароз мебошад. инчунин шакли забони шоҳин ва боша низ ба инҳо монанд мебошанд, аммо аз забони онҳо ягон калимаро шунидан наметавонем. умуман дастгоҳи овозии парранда аз одамон фарқ мекунад. паррандагон ду ҳалқа доранд: ҳалқаи болоӣ ки ба монанди ширхӯрон мебошад ва ҳалқаи поёнӣ. нақши муҳимро дар пайдоиши овоз ҳалқи поён ки мураккабтар мебошад иҷро мекунад. дар он ду асбобе мавҷуд аст ки ларзишро ба вуҷуд меоранд ва бе вобастагӣ ба ҳам фаъолият мекунанд. ҷолиб он аст ки дар баробари сухангӯӣ тутиҳо алоқаи овозӣ надоранд. барои гап задан лозим меояд ки мушакҳои гулӯяшонро мустаҳкам кунанд. ҳамин тавр ҳаво тавассути найҳои нафас ва узви овозии парранда, яъне сирикс дохил мешавад. пештар фикр мекарданд ки сабаби гап задани тутиҳо ин доштани қобилияти фикронӣ мебошад ва ибораҳои расмиро махсус барои мақсадҳои шахсии худ талаффуз мекунанд. аммо ин усул тасдиқ нашуда аст. ин паррандаҳо чизеро ки зуд мешунаванд ба таври худкор дар хотир нигоҳ медоранд ва тамоми асрори он дар сохтори мағзи сар аст ки аз дигар паррандагон фарқ мекунад. ҳамаи паррандаҳо дар худ маркази махсуси сурудхонӣ доранд. нейронҳо барои сурудхонӣ ва омӯхтани садоҳои нав масъул мебошанд ки баъдан барои тақлид намудани дигарон ба онҳо кӯмак мекунад. аммо тутиҳо нисбат ба дигар паррандаҳо пешрафта мебошанд. майнаи онҳо бо пардаи махсусе пӯшонида шудааст ки барои пешравии раванди таълим кӯмак мерасонад. чунин маҳорат дар зеландияи нав дар тутии нави кея дида шуд ки 29 миллион сол пеш пайдо шуда буд. ӯ қобилияти тақлиди овозро ҳангоми бо дигар тутиҳо суҳбат намудан истифода мебарад. ғайр аз ин, чунин қобилият имкон дод ки аз дарандагон худро муҳофизат кунанд. қобилияти гапзании тутиҳо аз насл ба насл дода мешавад, аммо ин дар ҳамаи тутиҳо ба назар мерасад. дар рӯи замин 300 намуди онҳо мавҷуд мебошанд. ҳар як намуд маҳорати махсуси худро дорад. масалан, навъи газелла мисли сарояндагони опера суруд мехонад, аммо дар сухан гуфтан бошад тутиҳои дигар бартарӣ доранд. тутии навъи ара метавонад ки 10 калимаро дар хотир нигоҳ дорад, аммо онҳоро гунд гуфта намешавад, зеро садои онҳо метавонад бадтар аз сигнали автомашинаҳое бошад ки дар соати 3 шаб ба гӯш мерасад. онҳо ба минқори сахти худ аз дигарон фарқ доранд. ин нави паррандагон метавонанд ба осонӣ дасти инсонро хӯранд ва ҳатто ба он диққат ҳам надиҳанд. какаду тутиҳои олӣ буда садҳо калимаро дар хотир нигоҳ дошта метавонанд, аммо дар тамоми ҳаёти худ ки метавонад ҳатто то 90 сол давом кунад, аз 20 калима зиёд истифода намебаранд. онҳо бениҳоят найрангбозанд. тутии мавҷдор маъмултарин тутии хонагӣ мебошад. илова бар суханони возеҳ, ӯ қодир аст сарашро дар 180 дараҷа гардонад ва дар зери нурҳои ултрабунафш қисман фурӯзон шавад. бо чунин қобилият ӯ ҳатто метавонад ки тамоман сухан нагӯяд. аммо сухандонони аз ҳама беҳтарин тутиҳои хокистаранг мебошанд. онҳо то 1500 калимаро дар хотир нигоҳ дошта метавонанд. ба чунин тутиҳо ҳатто баъзе одамон ҳасад мебаранд. ғайр аз тутиҳо, дигар рақибонашон ҳам қобилияти суханрониро доранд. рақибони онҳо соҷҳои тропикӣ ва зоғҳо мебошанд, аммо аз сабаби сохти забон нуқси инсон ба онҳо норавшан мебошад.
тадқиқотҳо нишон дод, ки минтақаҳои овозии майнаи тӯтиҳо бо минтақаҳое ки ҳаракати онҳоро идора мекунад зич алоқаманданд. дар онҳо намунаҳои ифодаи генетикӣ пайдо шуда буданд. маҳз чунин намунаҳо ба паррандагон кӯмак мекунанд, ки дар овози мусиқӣ низ ҳаракат кунанд. агар шумо соҳиби тӯтӣ бошед, пас бубинед, шояд дар қафас як ситораи болдор зиндагӣ мекунад. оташ чист? истифодаи оташро одамон аз давраҳои пеш шурӯъ карда буданд. навъи мо, яъне хомо сапиенс, 50 000 сол пеш пайдо шуда буд. аммо осори аввалини истифодаи оташ 1,5 миллион сол пеш пайдо шуда буд. он замон аз ҳама донотарин хомо хабилис одами моҳир буд. аз нуқтаи назари физика, оташ як муҳити газӣ аст, ки дар он маҳсулоти сӯзиши намоён вуҷуд дорад ва дар химия бошад, онро реаксияи оксидшавӣ меноманд. дар мактаб шумо дар бораи 3 ҳолати материя шунида будед, аммо ин нодуруст аст. дар мактаб мавзӯъро сода карда мефаҳмонанд, то ки хонандагони мактаб ба иштибоҳ роҳ надиҳанд, аммо дар асл онҳо хеле зиёд мебошанд. миқдори дақиқи он ҳанӯз пурра муайян нашудааст. вале дар ҷои чорум ҳамаплазма ва гази ионидашударо, ки дар электронҳо ва атоми аслии худ қисман канда шудааст, мегузоранд. дар оташ низ якчанд миқдори плазма вуҷуд дорад. он ҳарчанд гармтар бошад, ҳамон қадар зиёдтар мешавад ва дар якчанд ҳазор дараҷа плазмаи тоза боқӣ мемонад. алангаи шам ё оташ аз зарраҳои хурд иборат аст, ки дар ҷараёни гази гарм медурахшад. онҳо ҳар қадар кам бошанд, аланга ҳамон қадар сусттар мешавад. масалан, сӯзишвории тайёраҳои муосир чунон тоза аст, ки бо шӯълаи беранг месӯзад. ин баръакси керосини равшанидиҳӣ мебошад. ба он бисёр чизҳо илова карда шудаанд. аз ҳамин сабаб алангаи он рӯшан мешавад. он метавонад вобаста ба унсурҳои химиявӣ, ки дар сӯзишворӣ мавҷуд аст, рангоранг бошад. омехтаи намакҳои натрий ранги норинҷӣ ва мис ранги кабуду сабз медиҳад. калий ранги бунавш ва стронси ранги сурхро медиҳад. дастгоҳи мазкур ҳадди ақал 2 барномаи амалиро пайдо карда буд: оташи тарф ва спектрӣ. омӯзиши спектри шӯъла имкон медиҳад, ки таркиби химиявии моддаҳои дар онҳо ҷойгиршуда муайян карда шавад. шакл намудҳои оташ хеле зиёданд. албатта ин калима шумораи зиёд дорад. шакли аланга, ранг, сохтор аз шароит вобастагӣ дорад. нав ва таносубӣ, сӯзишворӣ, оксидкунанда, характери ҳаракати гази муҳит. шумо ҳама чизро ҳисоб карда метавонед. ҳатто оби оддӣ низ метавонад бисӯзад. ҳамчун оксидкунанда фторро истифода бурдан лозим аст. шӯълаи кабуд ба плитаҳое, ки мо ҳамарӯза истифода мебарем, монандӣ дорад. ҳамчун бонус аз он оксиген бароварда мешавад. ҳарорати шӯъла ҳам метавонад фарқкунанда бошад. дар байни ҳамаи моддаҳо дитсианоатсетилен маъмул мебошад. он дар ҳарорати 5730 дараҷа аланга мезанад. ин назар ба сатҳи офтоб зиёдтар аст. гуфтан ба маврид аст, ки ҳатто оташи сард низ мавҷуд аст. барои эффектҳои махсус кислотаи этилии бор, ки навъҳои ранги сабзи зеборо ба вуҷуд меорад, истифода бурда мешавад. аммо дар асл ин сӯзиш нест, балки аксуламали махсуси фотохимиявӣ мебошад.